ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бадруи азиз созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Бадруи азиз, имрӯз числа 1 феврали соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 115 сомонӣ. Рубл бардруи азиз камтар баланд шидагиай 1000 рубл 115 сомонӣ ҳамин числада. Бардруи азиз, дар имрӯза видео мошинҳои фурӯши хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем. ҳозир барои шуморо нархи навошона гап мезанем. Бардруи азиз, ин видео аз дигар видеоҳо фарқ мекунад. хоҳиш мекунем то охири видеоро тамошо кунен ва барои пешравии мо ҳам бардруи азиз мисолам як дона лайки бепала бишкен. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои ма шумо dabарава дар канал бардруи азиз подписатсия кунен. Анака мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. бардруи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардруи азиз гарени арзон шидагиай. фақат шумо бардруи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен, да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. нархи граница гарени арзон шидагиай дӯстони азиз, занг бизанен, мегӯян ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтум, ба шумо скидка мекуна. бардруи азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунен, як мошини арзона гап мезанем, баъд хонаву квартираҳода мегзарем. бардруи азиз, Мерседес Зайчик соли баромадаш 1997 солай, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. абъём мотораш ДВД ай бардруи азиз, абъём мотораш ДВД, коробкаш автомат. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунем, мега балонош навай, хадавоиш бардруи азиз 100% ай мега, краскашам навай чихеле ки дар видео дидесен, 4 дараш электропакет бидай. салон кожа бардруи азиз, абагрев сидени дора, автопилот дора дӯстони азиз. ана соҳиби мошин гуфтагие ки нашод коробка мотораш 100%, ана ҷавоб мегӯм. мақсад бардруи азиз, мотор коробкаш мега 100% ай. дӯстони азиз, мошин қарор доштаи дар шаҳри Бохтар. нархи мошина 47000 сомонӣ мега. 47000 сомонӣ бардруи азиз, беҳтарин нархай, просто срочни пулш дар кор шудагия, барои ҳамо арзонош кардагия. дӯстони азиз, ина марҳамат, коробкаш автомат, мотораш ДВД, ана гази евро 4 бензинам кор мекуна, солаш 1997. Мерседес Зайчик дӯстони азиз, чихеле ки гуфтем дар шаҳри Бохтар қарор дора, нархиш 47000 сомонӣ. дӯстони азиз, номерои телефонош аст, занг бизанен, бояд чи арзон мекуна. бисёри подписчикои мо ай Россия гуфта буданд ки ягон квартираи арзон ай шаҳри Душанбе бимонен. марҳамат бардруи азиз, ина як квартираи арзон мо да мисол видео шароӣ кардагия, оз мисол барои шуморо нархи навоша гап мезанем, маълумотша гап мезанем. бардруи азиз, квартира ҷои беҳтарин дай, нархшам гарени арзон ай. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Деҳотӣ, доми 3 этаҷаи дӯстони азиз, як хонагай, ду хонагаш кардагиян, дар якум этаж қарор дора. ремонташ нав ай дӯстони азиз, чихеле ки дар видео десен, ремонти квартира нав кардагӣ будай. овсвеч мега постоянӣ ҳастай, ҳуҷҷатош 100% ай. квартира бардруи азиз ба чиза чораш фурӯхта мешавад. хонаҳо топли пол дорад дӯстони азиз, Истиқлол, Ёвар, поликлиникаи 12 наздикай, Садиқ бардруи азиз, магазино ҳам гарени мисол наздикай, ҷош мисол ҷои хубай, ҳамаи чи наздикай дӯстони азиз, Истиқлол, Ёвар, поликлиникаи 12. ана дӯстони азиз, квартира ҷои беҳтаринда қарор дора. нархи квартирара 420000 сомонӣ мега. 420000 сомонӣ дӯстони азиз. ана ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам, номерои телефонош ҳастай, дар ин рақамҳо дӯстони азиз WhatsApp ҳам дора. занг бизанем, мегӯян ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтум, ба шумо барои нархиш бо арзон мекуна. бардруи азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунен. як кадаи шаҳри Душанбе, тарафи бозори Корвон ё бозори Саховат ё тарафи аэропорт, як хонага ё ду хонага квартира дар кораиша то 280000 сомона боша мехара. сумшон тайёр ай дӯстони азиз. касе ки мисол ҳами ҷои гуфтагим ҳамин нарх да квартира дорен, срочно ҳами акада занг бизанен. номерош номерои Россия, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. бори дигар такрор мекунам ки тарафи бозори Корвон, бозори Саховат, тарафи аэропорт
ана якхонага ё духонага 280,000 сомонда мисол квартира дар Кореша мехара. Касе ки дошта бошен срочно ҳамякада занг бизанед. бардури азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардури азизи, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод. 2 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ана соҳиби хона маълумот дагияе ки 2 хона баня мега, мисол 2 хона баня дар дунушай, кухни ва ҳоҷатхонаш берандаи мега. хона дар Дарёбод да қарор дора, ай чораҳаи Дарёбод 900 метр дарунтарай. дӯстони азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 200,000 сомониш мега. 200,000 сомонӣ. касе харидор бошен бардури азиз, мисол бо барои сумаш арзон мекуна. фақат харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша, занг бизанед. бардури азиз, барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепала биҷиқен. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. дӯстони азиз, дар комментарам ягон чӣ бинависен. бардури азиз, як акадаи шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсунзода ё шаҳри Душанбе, тарафи Зарафшон, пеши Мошинбозор, пишти бозори Корвон то 180-200,000 сомонира хона дар Куреша бардури азиз хона мехара. ҳозирашда мега 100,000 сомонӣ дорам. 100,000 сомонӣ бардури азиз наличи дорам мега, мондагиша ҳар моҳ меспорам. фаҳмидане бардури азиз, ҳами ҷои гуфтагим 180-200,000 да хона дар Куреша, 100,000 сомонӣ наличи дора, мисол касе хона дорам да мета, мондагиша дӯстони азиз ҳар моҳ мисол меспора мондаги қарза. бардури азиз, аз ки ҷое ки мисол хона ё квартира намондесам, комментари ҳами видеода бинависед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло арзоноша реклама мекунем барои шуморо. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, тарафи Рӯзи Обод нависагиай, деҳаи Рӯзи Обод. бардури азиз, соҳиби хона маълумот дагияе ки хонаи фурӯшӣ дар 44 чашма, ҳамаи шароитош 100% мега, оби чашма менӯшӣ, зиндагӣ мекунӣ. оби чашмара менӯшӣ мега, зиндагӣ мекунӣ. срочно бо арзон мешидаӣ. дӯстони азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 175,000 сомонӣ. 175,000 сомонӣ бардури азиз, хона тарафи ноҳияи шаҳри Туз, ана қариби 44 чашмада. бардури азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардури азизам, як акадаи шаҳри Душанбе, тарафи Сирк ё Сомонӣ, духонага квартира дар Корай, безремон боша мега, 50-60 квадрат боша. бардури азиз, ана то 3 миллиони урусира мега квартира мехарам. духонага безремон 50 ё 60 квадрат боша. дӯстони азиз, ана то 3 миллион урусира бардури азиз мақсад квартира харай, ана 3 миллиона ба сомонӣ ҳисоб китоб кардем, 350,000 сомонӣ тоҷикӣ мешидай. дӯстони азиз, сумшон тайёрай. касе ки мисол ҳами ҷои гуфтагим квартира дорен, срочно ҳами акада занг бизанед. номерош номерои Россияи WhatsApp дора. марҳамат, маълумоти ҳами ана ки ҷо мисол квартира дар Кореша дар рӯи экран нависагиам. бардури азиз, як квартираи арзони дигара гап мезанем. марҳамат, тамошо кунед. касе харидор бошен бардури азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар бошад, баъд занг бизанед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи Гравзавод. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 37 метри квадратӣ, доми новостройка. бардури азиз, квартира ремонти миёна дорад. соҳиби квартира маълумот дагияе ки якхонагаи фурӯшӣ дар Гравзавод, доми 7 этажа, хона дар 2 этаж қарор дорад, масоҳатш 37 квадратай, ремонтш миёна. ҳуҷҷатҳо шартнома. дӯстони азиз, ову светш мега ягон мисол проблема нестай, мақсад ову светш мушкилӣ набудай.
алиш намешава ва бардуи азиз пеши хонада ҳамаи транспорт мегузашта илтимос кардагие ки фақат харидорои аниқ занг бизанед. бардуи азиз шумо мисол числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша баъд занг бизанед. мисол нархи квартирара 270 000 сомонӣ мегаам. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. хана хеле бардуи азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ҷое ки мошин, хона ва квартираҳои арзонак морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтем. фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд. бардуи азиз хая ки махқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ яъне ки бачаи ачкидор я дона алайки бепала бижиқед. инсони азиз анаросига як камтар оби хана хурдагӣ будем, овозо гирифтагия не ки ҳаракат кардем ки видеоро то охирша бирасонем. инсони азиз ҳаракат кардем видео ба охира бираса. бардуи азиз видеоҳои навай пешай ана бардуи азиз касе мисол дар канали мо меҳмонен канал дар инсони азиз нем поён дар кнопкаи подписатсия кун амура биҷиқен ки ки ман мисол видеои нав кардам телефони шумода мерава. бисёр бардуи азиз тамошо мекунен леки подписатсия кардагӣ несен. барои бардуи азиз мисол форатон ки видеои найма шумода барава дар канал подписатсияра биҷиқен, зангулачара бологӣ дамонен. ва агар ягон кас реклама дошта боша инами рақамода дар WhatsApp равон кунед, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. хаяк Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.